имрӯз дар маҳаллаи Пахтакор маросими дафни Ҳумоюн Каримов писари шоирони халқии Тоҷикистон Озарахш ва Фарзона баргузор гардид. Дар маросими ба хоксупории ӯ пайвандону наздикон иштирок доштанд. Ҳумоюн Каримови 21 сола дар факултаи шарҳшиносии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таҳсил мекард ва рӯзи гузашта дар дарёи Сир ғарқ шудааст. Ӯ фарзанди хурдӣ ва писари ягонаи ин ҷуфти маъруф баробари таҳсил намудан дар донишгоҳ инчунин овозхонӣ ҳам мекард. Чанд сабти ҳунарнамоии ӯ бо падараш Озарахш ва амакбачааш Фарҳманд Каримов дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст. ёдовар мешавем ки Озарахш Толиб Каримов сармуҳаррири нашрияи Паёми Суғд, шоир ва таронасарои маъруф буда инчунин дар маҳфилҳои илмиву адабӣ ширкат менамояд. ҳамсари ӯ Фарзона Иноят Хоҷаева шоира, дорандаи ҷоизаи Иттифоқи нависандагон ба номи Мирзо Турсунзода, дорандаи ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ буда ҳарду бо унвони баланди шоирони халқии Тоҷикистон мушарраф шуданд. ҷанозаи Ҳумоюн Каримов соати 10 дар кӯчаи Саид Носирови маҳаллаи Пахтакор ҳавлии Озарахш ва Фарзона баргузор шуд. дар маросими ҷанозаи ӯ падар, хешу ақрабо ва наздикон сухан гуфта ӯро ба макони охират гусел намуданд. мо кормандони телевизиони Танин ба наздикон, хешу ақрабо ва пайвандони Ҳумоюн Каримов сабри ҷамил хоҳонем.